аксарияти одамоне ки ман дар муддати ин қадар солҳо тавонистам бо эшон ҳамсӯҳбат шавам, масеҳиятро на аз барои он рад карда буданд ки далелҳои таърихиро таҳқиқ намуда буданд, балки аз барои ақидаҳои нодурусти фалсафияшон. Эрнест Ренан гуфт: мӯъҷизаҳо рӯй намедиҳанд. ӯ барои он чунин қарор қабул кард ки таърихро омӯхта буду далелҳо ва шаҳодатҳоро таҳқиқ карда буд? Не. вай на аз барои он ки таҳқиқоти таърихӣ гузаронда буд ба хулоса омад ки ҳеҷ гуна эҳёшавӣ набуд, балки барои он ки ақидаҳое дошт ки алайҳи фавқутабииёт равона шуда буд. таърихшинос Рон Сидер, ки яке аз он касоне мебошад ки ба таърих муносибати дуруст нишон медиҳад, чунин мегӯяд: таърихшиноси равшанфикр вақте ки маълумотҳое ба даст оварад ки ба дуруст будани воқеае ки боиси нигаронӣ ва тасаввуротҳои ӯ мегарданд, ба таври танқидӣ чӣ гуна муносибат мекунад? фикр мекунам ки вай бояд ба манбаъҳо бовар кунад. рад кардани мӯъҷизаҳо ба хотири ақидаҳои нодурусти фалсафии худ зидди илм аст ва яктарафа шарҳ додани таърих ҷуз ташвиқоте беш нест, хулосабарорӣ мекунад профессор Рон Сидер. мо ҳақ дорем нисбат ба рӯйдодҳое ки шоҳид набудем далелҳои асоснок талаб намоем, вале мо бо таҷрибаҳои маҳдуди худамон набояд оиди ҳама чизҳо муҳокимаронӣ намоем. чӣ хеле ки аллакай гуфтам, ман масеҳиятро таҳқиқ намуда ба хулоса омадам ки мо далелҳои асосноки эҳёшавиро дорем. агар хоҳем ки таърихро омӯзему ҳақиқатро бифаҳмем, ба ду савол бояд ҷавоб гардонем. якум, оё дар ҳақиқат ин воқеа рӯй додааст ва он ба ҳақиқат мувофиқ аст? дуюм, оё ба фоидаи ӯ далелҳо кифояанд? ана ҳамин тавр роҷеъ ба масеҳият ман ба хулоса омадам ки он ба воқеият мувофиқ аст ва ба фоидаи ӯ далелҳои басандаи мавҷуданд. ман беш аз 100 китоб навиштам ва дар онҳо чӣ гуна ба чунин хулоса омаданамро муфассал дарҷ намудам.